Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз анги навори мо дар бораи мошин мешавад, мошини фурӯшӣ, яке аз мошинаи легендарнаи Astra-G Caravan. ҳозир дар давоми видео маълумотҳои ҳамин мошина метем. Аз навор набаромада наворро то охир тамошо кунед, маълумоти пурраша бигирену харидори аниқ шуда занг бизанед. Наворро сар кардем бародаро. Opel Caravan-и Astra-G солиш 2001, мотори 1.6 газу бензин, гази евро 4, мотори Ecotec. ҳолатиш чӣ хеле ки ҳаст, ҳамхел бароварда истем бародаро. баҷо карда, усунша баҷо карда не. Чӣ хеле ки ҳаст, ҳамхел бароварда истем. Мошин ягон расход надора, хадовой кардагӣ бародаро, моториш ягон проблема надора, масла намехӯра. 100% расходшам экономичный бародаро, хеле ай меъёр зиёд намехӯра. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ном Ҷиликӯл. ҳозир майда балоношо як бор нишон бидем. ҳолати балоношо бинед. дискои хел 2001 випско хати баромадагӣ, ҳолати балоно. хоб акнун ҳолати даруншо мебинем бародаро. дута электропакет, ҳоли қафошам мебинем. хоб ҳолати даруни мошин, коробка механика, магнитофон, хоб кондитсионер, печка. чихол задагӣ бародаро, заводской ваёш датауш ай болош бо чихол задагӣ, чихолои нормални задагӣ. хоб ана ҳолати афшукои дари қафо. хоб ойнои қафо дастиудаст, яъне ручной. ана ҳолати мошин чӣ хеле ки аст, дар комплектиш ҳама чӣ дора бародаро, просто синемат карда мондагӣ. хоб мошин ягон расход надорад, чӣ хеле ки гуфтем, бемалол мегирем сразу айпаи кор. Караванои Astra-G бори як портира бемалол мегирад, худо медонед. бародароне ки корӣ бошанд, ина марҳамат. Мегирем фақат айпаи зиндагӣ. хоб нарх навошам 65 000 монданӣ буд, мо кашокаш кардем 63 000 сомонӣ нархша мондеста соҳибаш. боз ҳам камтарак муомила дорад. 63 000 сомонӣ муомила дорад. Мошин такрорам боша мегӯем, ягон расход надорад бародаро. мегирем сразу ҳай мекунад. гази евро 4 задагӣ 100% кор мекунад. бензиншам мотори 1.6 Ecotec. ҳолатиш чӣ хеле ки диста, намин ҳолата. ана ду балони ипара. хоб лавобоиш ягон трешина надорад. хулас ҳамин мошин рақамо дар рӯи экран мешавад, телефон WhatsApp ҳаст, суроғашам гуфтем. нархша як бори дига 63 000 сомонӣ камтарак муомила дорад. хоҳишмандо бемалол метавонед устоқатӣ биёед, яъне ки худо мошин фаҳм бошинам, бемалол устоқатиам биёед, любой ҷоша проверка кунед мошинда.